Азизам, ин ҷавонӣ чун баҳор аст, ғанимат дон, хазонаш дар канор аст. Ҷавонӣ меравад, бори дигар нест, расад пирӣ, ҷавониро асар нест. Ҷавониро бубахш дар роҳи маъбуд, то бахшад ҷавонӣ оқибат суд. Нишоти умр бошад то ба 30 сол, ба 40 оӣ, фурон резад пару бол. Ба 50 гар равӣ, ёбӣ ту сустӣ, ба 60 оӣ, наёбӣ тандурустӣ. Ба 70 аст марги мард зебо, ба 80 чун равӣ, афтӣ аз по. 90 ноумедии умр аст, эй ёр, ба 100 оӣ, шавӣ аз умр.